ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. сайри навбатии виртуалии мо дар гӯшае аз гӯшаҳои экспозитсияи осорхонаи миллии Тоҷикистон ки ба яке аз ёдгориҳои машҳури кишвар бахшида шудааст баргузор мегардад. ва ин гӯшае бошад ки вобаста ба хазинаи Амударё ба тамошобин маълумот медиҳад. хазинаи Амударё яке аз машҳуртарин ёдгориҳои ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон буда соли 1877 аз ҳудуди имрӯзаи ноҳияи Қубодиёни ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сокинони маҳаллӣ бозёфт гардидааст. аз ҷониби тоҷирони бухороӣ бо номҳои Шукуралӣ, Вазиятдин, Ғулом Муҳаммад ин бозёфтҳо аз сокинони маҳаллӣ харидорӣ шуда тавассути ҳудуди Афғонистон ба ҳудуди Ҳиндустон интиқол дода мешаванд. баъдан ин бозёфтҳои хазинаи Амударё аз ҷониби атиқадӯстон Александр Кеннингҳам ва Уолстон Фрэнкс харидорӣ шуда баъдан ба ҳудуди Британияи Кабир роҳ меёбанд. соли 1897 баъд аз фавти Александр Кеннингҳам, Уолстон Фрэнкс ин бозёфтҳое ки дар дасти хеш ҳифз менамуд ба осорхонаҳои Британия месупорад. хазинаи Амударё яке аз он хазинаҳое мебошад ки бештари бозёфтҳояш тилло буда баъзеаш ноқра мебошанд. ва дар ин бозёфтҳои хазинаи Амударё санъати волои ҳунари заргарии ниёгони миллати тоҷик инъикос шудааст. мардуми тоҷик аз давраҳои қадим бо ҳунарҳои волои хеш машҳур буд ва намунаи барҷастаи ин ҳунари заргарӣ ки яке аз ҳунарҳои ниёгони мардуми тоҷик мебошад дар бозёфтҳои хазинаи Амударё мушоҳида мегардад. дар экспозитсияи осорхонаи миллии Тоҷикистон бошад тавассути расмҳо ва амсилаи баъзе аз ин экспонатҳо дар маҷмӯъ ин хазина муаррифӣ мегардад. бояд зикр намуд ки бозёфтҳои хазинаи Амударё гуногун ҳаҷм ва гуногун шакл мебошанд. аз ҷумла дар таркиби бозёфтҳои хазинаи Амударё зарфҳо, дастпонаҳо, муҳраҳо, ороишоти занона, ҳайкалчаҳои одаму ҳайвон ва дар баробари ин боз нишонҳо ва сиккаҳои тиллоиву ноқрагӣ дида мешаванд. санъати волои ҳунари заргарии ниёгони миллати тоҷик дар ин зарфҳо ки барҷаста инъикос ёфтааст, аз ҷумла дар аробаи дучархаи тиллоӣ, ҳамчунин ҳайкалчаи асп. дигар бозёфт ороиши зооморфӣ дорад, ҳамчунин зарф ва дигар ашёҳои таркиби хазинаи Амударё бар аъло мушоҳида мешавад. масалан дар ин расмҳои аввал ки фойтуни тиллоӣ ва ҳамчунин асп мушоҳида мегардад, ин яке аз он аспҳое ҳастанд ки аспҳои худталӣ ном дорад ва дар замонҳои қадим дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон аспҳои худталӣ дар сатҳи бениҳоят баланд машҳури на танҳо минтақа балки ҷаҳон буд. ва намунаи яке аз ин аспҳои худталӣ ки дар Хатлон бештар парвариш меёфт дар маркази Толор ба маърази тамошо гузошта шудааст. аспарварӣ аз замонҳои бостон дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон рушду ривоҷ ёфта буд ва далели гуфтаҳои боло ин яъне ки ёдрас гардидани маълумот вобаста ба асп ва аспарварии ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон дар сарчашмаҳои сайёҳон, муаррихон, ҳамчунин шоирону нависандагон мебошанд. аз ҷумла муаррихи юнони қадим Страбон қайд менамояд ки дар бохтар ноҳияи бо номи Аспиён буд ки марказаш Девон Асп буд
ва Искандари Мақдунӣ яке аз ин аспҳоро ҳамчун зоти беҳтарин барои худ интихоб намуда буд. дар баробари ин ҳамчунин яке аз дигар чеҳраҳо бо номи Низоми Ганҷамӣ низ вобаста ба аспи хатлонӣ Демисрашер эҷод намудааст. мегӯяд Сикандар бар он хинги хатлӣ нишаст, ки чун бод бархост, чун барқ ҷаст. аспҳои хатлонӣ зимистон дар ноҳияҳои Данғара ва тобистон дар Терай ва Ховалинг парвариш меёфтанд. номҳои маҳалҳо дар минтақаҳои Кӯлоб, Ховалингу Балҷумон ки марбут ба асп ҳастанд, гувоҳӣ аз он медиҳанд, ки дар ин минтақа ва дар ин ноҳияҳо асппарварӣ рушду ривоҷ ёфта буд. ба монанди ин номҳои адири аспон, аспиёни миёна, аспиёни поён ва ғайраҳо ба ҳисоб мераванд. дар маркази Толор амсилаи аспи хатлонӣ ва ҳамчунин зину авзори асп ба мараз тамошо гузошта шуданд, ки асппарварӣ яке аз ҳунарҳое мебошад, ки яке аз шуғулҳое мебошад, ки мардуми тоҷик аз давраҳои бостон ба он рабт дошт ва асппарварӣ дар ҳудуди аниқтараш хатлон рушду ривоҷ ёфта буд. айни ҳол 180 адад бозёфтҳои хазинаи Амударё дар осорхонаҳои Британия ба марз тамошо гузошта шуданд ва дар қисмати навбатии экспозитсияи осорхонаи Миллии Тоҷикистон ҳамчунин 6 нусхаи бозёфтҳои хазинаи Амударё, ки бо саъю талоши роҳбарияти осорхонаи Миллии Тоҷикистон ва ҳамчунин ҳукумати кишвар аз осорхонаҳои Британияи Кабир дастрас гардиданд, ба мараз тамошо гузошта шуданд. яке аз амсилаҳои бозёфтҳои хазинаи Амударё, ки дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон ба мараз тамошо гузошта шудааст, ин дастпонаи зоморфӣ мебошад, ки ин дастпона аз тилло омода гардидааст. ва бояд зикр намуд, ки яъне ки ашёҳои дорои зарф, яъне ки тасвири ҳайвонот дар ин даврон зиёд ҳастанд ва дастпонаи зооморфӣ яке аз онҳо ба ҳисоб меравад, ки дар ҳарду ҷониби дастпона сари ҳайвон тасвир ёфтааст. амсилаи дигари бозёфтҳои хазинаи Амударё ин мард, яъне ҳайкалчаи мард мебошад, ки аз нуқра омода гардидааст ва дар ин ҷо мард ба таври яъне ки баръаъло ба пуррагӣ инъикос ёфтааст. дасти рости мард дар баданаш рост буда, бо дасти чап ашёеро боз доштааст ва дар ин ҳайкалчаи мард ҳамчунин намунаи сари либос низ инъикос ёфтааст. сеюмин амсилаи бозёфтҳои хазинаи Амударё ин тасвири сари шер мебошад, ки аз тилло омода гардидааст. шер яке аз ҳайвонҳое мебошад, ки рамзи қудрат, тавоноиро дар худ таҷассум менамояд ва дар бештари ашёҳои замонҳои гузашта сари шер ва худи яъне ки расми барҷастаи шер тасвир ёфтаанд, ки дар ин ҷо мо тасвири сари шерро мушоҳида мекунем. чорумин амсилаи бозёфтҳои хазинаи Амударё, ки дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон ба маъраз тамошо гузошта шудааст, ин марди бохтарӣ мебошад. ин мард ба шакли барҷаста таҷассум ёфта, сари либос ва ашёҳои мард низ баръаъло мушоҳида мегардад. ва ин буд чорумин амсилаи хазинаи Амударё, ки дар осорхонаи Миллии Тоҷикистон мебошад ва ду намунаи дигари ин амсилаҳо бошад дар толорҳои баъдӣ ба шумо муаррифӣ хоҳад гардид. дар маҷмӯъ бозёфтҳои хазинаи Амударё шаҳодат аз он медиҳанд, ки мардуми бохтари қадим дорои санъати волои аниқтараш ҳунари заргарӣ буда ва ин бозёфтҳо ҳамчунин вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти мардуми тоҷик дар асрҳои 4 ва 3 то милод медиҳад. ин буд сайри навбатии виртуалии мо дар гӯшаи
хазинаи амударии экспозитсияи усурхонаи миллии Тоҷикистон. То сайрҳои виртуалии баъдӣ дар хона бимонед, худ ва наздикони хешро ҳифз намоед. зеро саломатии якояки шумо таманнои ҳамешагии мост. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.